бизнес ин дарё ҳаст. Мана дарё дидед, дарё ягон вақт хуш намешавад. Дарё баъзан кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби фасли сол. Бизнес ҳам ҳамин баъзан даромадаш кам мешавад, баъзан зиёд мешавад аз ҳисоби сезонаш. Фасли сол не ки шабрӯз рафта меистад. Шабрӯз ана ҳамин бизнес. Ина мо мегӯем поток. Поток пассивный доход. Барои ҳамон мардуме ки мехоҳад ки сарватманд бошад ва фикрони сарватмандӣ дорад, ҳаракат мекунад ки даромаде созад ки бе худаш ҳам кор кунад, худаш касалам шавад ки даромад омадан гирад, худаш сайёҳӣ бам равад ки даромад омадан гирад, худаш мурда буравадам ки фарзандош ба вай даромад омадан гирад. Мана мисол, мана нигоҳ кунед, компанияҳои дунё бинед, Adidas давним-давно мурда бурафт, Toyota бинед, давним-давно мурда бурафт, Snickers, жилет, ҳамин мурда бурафт. Не ки асабе ки фикронаи сарватмандӣ дошт, системае сохт ки баъд аз мурданашам вай кор карда бурафта истода. Мана ин чӣ ба мо шумоя пешниҳод мекунем. Мана ин чӣ ба ман мехоҳам ки халқи мо тарбия ёбад. Ман дигар намехоҳам ки халқи мо мардикорӣ кунад. Чӣ ба азоби мардикория ман дидагӣ. Ман 6 моҳ дар кӯча зиндагӣ кардагӣ соли 96-97. Ман дар даруни коробка холодильник хоб карда, дар кардонови коробка болоша ки бардоштам аз 40 сантиметр барф зиёдтар буд болои сари ман. Барои ҳамон ман медонам азоби муҳоҷирӣ чӣ аст. Ман дар ҳақиқат мефаҳмам ҳар яки шумоя.